Ассалому алайкум бародару, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Дар ин аввор якчанд мошинои беҳтаринро аз мошинбозори Душанбе омода кардаем ва имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонем. пешаи навора сар кардан ба сами ҳамаи ҳамватанон мерасонам. У нафарое мехоҳанд ки билети арзон гирифта бар ватан бар бигарданд ва ба шумо тавсия метавонам авиакассаи акаи Кароматлора ки 24 соат дар хизмати муҳоҷиру ҳастай. ва бинед ки чанд бародари тоҷикамон аз ҳамин ака билет харида ба Тоҷикистон омардагиянд ва фикрашона гуфтагиянд ки бародару видеозифи аддуши барои Кароматло худованд нигаҳдонаш ҳамин ду бор ҳамин билети моро тадлид кард, билетмона гирифт дод, будам боварино кай бародару муроҷиат кунем бо хел дастгиритон мекунам. дар ҳақиқат акаи Кароматло нархи билетош арзон аст ва шумо ҳам метавонед аз ин ака билетҳои арзона дастрас кунед ва танҳо дар WhatsApp яъни ака муроҷиат намоед ва кӯмаки худашро ҳатман ба шумо мерасонад. силкаи Instagram ва TikTok-и акаи Кароматло дар комментария закрепит кардагиай, бидуроед тамошо кунед ва номерош ҳам ҳастай, метавонед дар алоқа бошед. марамад С-классҳои нав бародаро соли 2016 авиоми 55 хати тамошо кунед, беҳад комплектатсияш зури бада С-класса 122 кузов. соли 2016 авион 55 бензин як салоншан мегирем бародаро, салоншан як тамошо кунем. хуб автопилот, мотори бор компютер, климат контрол, хуб автомат, поли наворотай. нақш бародаро $45,000. номерои кара мемонам, занг мезанем, барои шуморо бештар маълумот метавам. 904 22 44 72 занг мезанен, барои шуморо бештар маълумот метавам. салом ба ҳамаи бародаро ва подписчикои канали Автолайф. инҷо улави чиходо аз магазини Автолайф аст ки бо нархи арзон шумо метавонед дастрас кунед ва инчунин шумо метавонед заказ кунед ва доставка ба тамоми шаҳрҳои Тоҷикистона ройгон ҳастай. ва адреси магазини мо бародаро шаҳри Душанбе, автоцентр, дарини прокати шассе даем ва тамоми ин чиходо мебинед ки тамоми ин чиходо ки шумо дида истодаен ҳама бо нархи оқтои барои шумора ҳисоб карда мешавад. биё ту ба Автолайф, пулод намешава ҳайф, мошина фасон бикун, душман бина кина кайф. фаҳмидӣ бародарҷон, биё нахе чиходора биза, зимистон шидеса гармак мегардем. саломат бошед. Opel Astra солиш 99 сол, 4 та балон нав, диско заводской айхидаш, 1 сола ҳуҷҷат. озина салонша сёнка мекунем бинен, моторш 1.6 газу бензина. ина салонаш чек дай судаем, ду та дари пеш электропакетай, кондиционерш кор мекуна, коробкаш, механика ҳай. нархш чанд қака? 53,000 бу муомила дар. номеротон чанд ака? номеротон чанд ака? 557 60 61 61.
метавонед зан занед бо муомила кунед. Opel Hatchback солиш 95 сол, мотор 1.6, 4 та балони нав, 1 сола ҳуҷҷат. Номерош падаркаҳанд. Ҳозир салонша сиёмка мекунем бинед. Ина салонаш. Чӣ хеле даиш додаем. Дадари пеш электропакетан, кондитсионераш кор мекунад, коробкаш механика ҳай. Нарх чанд қаяка? 30,000 бо муомила дора. Номеротон чанд ака? 107 107 12 97 97 метавонед зан занед бо муомила кунед. Opel Duty солиш 2001, моторш 2.2, сеп 2.2 сеп, 4 та балони нав, 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола ҳуҷҷат таъинировка. Номерош падаркаҳанд. Ноз салонша сиёмка мекунем бинед. Ина салонаш. Чӣ холои хуб задагиай. Кондитсионераш кор мекунад. 4 та дар электропакет. Коробка механика ҳай. Нархш чанд қаяка? Нархш 65,000 бо муомила дорад. Номеротон чи? 988 99 80 20. метавонед зан занед бо муомила кунед. Astra H солиш 2007 сол, моторш 1.6, 4 та балони нав, дисковоза ва дискои айхидаш, 1 сола ҳуҷҷат. Мошин вагон. Ҳозир салонша сиёмка мекунем бинед. Чӣ хеле даст додаем. Салон. Чӣ хеле даст додаем. 2 та дари пеш электропакет. Кондитсионераш кор мекунад. Коробка механика ҳай. Нархи чанд қаяка? 65,000 бо муомила дорад. Номеротон чанд ака? 201 770 007. метавонед зан занед бо муомила кунед. Мерседес Benz солиш 95 сол, мотор 2, 4 та балони нав, дисковоза дискои айхидаш, 1 сола ҳуҷҷат. Номерош падарка. Ноз салонша нишон метиҳем. Мотор дизелни моторай. Ина салонаш. Чӣ даст додаем. Даро электропакетан. Чӣ холои хуб задагиай салонда. Чӣ хеле даст додаем. Кондитсионер кор мекунад, коробка механика, 4 та дар электропакетай. Нарх чанд қаяка? 36,000 бо муомила дора. Номеротон чанд ака? 986 90 0001. метавонед зан занед бо муомила кунед. Лада солиш 2002, моториш 1.6, 4 та балони нав, 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола ҳуҷҷат таъинировка. Номерош падарка. Ҳозир салонша сиёмка мекунем бинед.
на салонуш. Самбуфер, ҳама чиз, ҳатто из молодёжни мошин. Даем кондиционерш кор мекуна. 4 тардар электропакет. Коробка механик. Нархш чанд ака? 30,000 бо муомила дора. Номеротон чанд ака? Номеротон 900 970 700. Метонед зан занем бо муомила кунед.